ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошад оғоз мекунем. дӯстон, қуръони бепул барои шумо. Барои қуръони бепул ба даст овардан аз ширкати шифофармо доруҳои гиёҳӣ харидорӣ кунед ва онҳо ба шумо қуръон ҳадия мекунанд. Шумо метавонед ки аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи дастрас ва сифати олӣ харидорӣ кунед. Доруҳо барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯекран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи дастрас харидорӣ кунед ва ҳамин гуна ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам соҳиби китоби қуръон мешавед. яке аз чеҳраҳои асосии UFC Дана Вайт оиди баромади Фрэнсис Нгану бо қоидаҳои бокс фикрашро баён кард. ман муҳорибаро тамошо накардам, аммо 10 раунд тоқат кардан барои Фрэнсис ин аллакай кори олиҷаноб аст. ӯ тамоми 10 раунд зидди Тайсон Фюри ҷангида тавонист ва ин чиз ҳайратовар аст. оё ман пушаймонам ки Нгану аз UFC рафт? албатта ки не. барои ман фарқ надорад. гӯш кунед, ин шахсҳо як вақт не як вақт ба дигар тараф қадам мегузоранд. кореро ки дуруст меҳисобад ҳамон корро мекунад, то ин ки барои оилаи худ пули зиёд кор кунад, гуфтааст Вайт. хотиррасон мекунем ки Фрэнсис Нгану дар муҳориба зидди беҳтарин боксёри ҷаҳон Тайсон Фюри бо қарори доварон мағлуб шуд ва Нгану бо ин баромади худ ҳамаро дар ҳайрат монд. ҳамчунин ногуфта намонад ки байни Нгану ва Дана муноқиша буд ки аз ҳамин сабаб Нгану UFC-ро тарк кард. Фрэнсис ҳамон вақт гуфта буд ки Дана Вайт ҷанговарони худро эҳтиром намекунад ва ба онҳо пули хеле кам медиҳад. чемпиони вазни сабуки UFC Ислам Махачев расман ба ташкилот хабар додааст ки барои муҳорибаи навбатӣ омода аст. ман аллакай ба UFC хабар додам ки то моҳи Рамазон барои муҳориба тайёрам. соли 2024 се муҳориба гузаронидан мехоҳам ва яктай аз ин муҳорибаҳоро дар Амрико гузаронидан мехостам. ман виза дорам ва ягон вақт онҳо барои додани виза отказ кардагӣ нестанд. тамринҳои худро идома медиҳам, худро дар формаи хуб нигоҳ медорам ва аз роҳбарони UFC занги телефонӣ интизор мешавам. худи ҳозир ман 100% довталабро намебинам ки сазовори муҳорибаи унвонӣ бошад. Чарлз Оливераро ман аллакай шикаст додагиам. фикр мекунам ки баъди якум муҳориба бо ӯ ягон савол намонда буд. аммо UFC нақша доранд ки боз ба ӯ реванш диҳанд. боз Ҷейсон Гейҷи ҳаст. ӯ дар ду муҳорибаи охирони худ ғалабаҳои дурахшон ба даст овард, аммо ба назари ман вақти ӯ аллакай гузаштааст. ӯ чанд имконият дошт, чанд муҳориба барои камарбанд гузаронидааст ва ӯ танҳо як камарбанди нофаҳмо БМФ дорад. фикр мекунам ки ӯ аз ин дида кори зиёд карда наметавонад, гуфтааст Махачев. хотиррасон мекунам ки айни замон Ислам ду ҳимояи камарбанд дорад ва агар ки ӯ боз ду маротибаи дигар камарбанди худро ҳимоя кунад, пас ӯ дар вазни сабук дар ҳимояи камарбанд рекорди нав мегузорад, чунки то ҳол ягон кас камарбанди вазни сабуки UFC-ро аз 3 маротиба зиёд ҳимоя кардагӣ нест. ба фикри шумо дӯстон, Махачев ин корро карда метавонад ё не? метавонед фикротонро нависен. тобови ҷангвари вазни сабуки UFC Бенил Дариуш гуфт ки барои чӣ муҳориба зидди Арман Царукянро қабул кард. вақте ки Царукян бо Гамрод муҳориба гузаронд ва чӣ гуне ки мо медонем Матеуш ғолиб шуд ва ман барои худ рақиб Гамродро талаб кардам. вариантҳо кам буданд, барои ҳамин ман ӯро рақиби худ дидан мехостам. ман мехоҳам ки то ба анҷом расондани карьерам бо ҳамаи ҷанговарони топ муҳориба гузаронам. фикр мекунам ки Арман яке аз беҳтаринҳо шуда метавонад. ӯ ва Гамрод ҳатто чемпион шуда метавонанд. барои ҳамин ман бо беҳтаринҳо ҷангидан мехоҳам. дар охирон муҳориба ман бо Чарлз вохӯрдам ва аён аст ки ҳамаи кор ба фоидаи ман ба анҷом нарасид. аммо ин коре ҳаст ки ман кардан мехоҳам. ҷангидан бо беҳтарин ҷанговарон, гуфтааст Дариуш. хотиррасон мекунем ки муҳориба байни Бенил Дариуш ва Арман Царукян рӯзи 3 декабр дар турнири UFC Fight Night баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии ин турнир хоҳад шуд. дӯстон, ба фикри шумо дар ин муҳориба кадоме аз онҳо ғолиб шуда метавонад? фикротонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид, хонободу сарбаланд бошен.